ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. рақиби ислам Махачев варзигари бразилӣ Тиаго Моезес фикрҳои хуча пеш аз муҳориба бар зидди Махачев баён кард. биён суханҳои Тиагоро гӯш мекунем. ислам рақиби хеле сахт аст. ӯ ҳам дар зарбазанӣ ва ҳам дар гӯштинг хуб кор мекунад. гӯштинг ва самбо ин тарафҳои сахти ӯст, аммо ман ҳам дар ҳама мавқеъ хубам. дар зарбазанӣ ва ҷуҷитсо боша ман бартарӣ дорам. ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи мо ба монанди шахмат мешавад. касе ки чашмак мезана ё ин ки ҳаракати нодуруст мекунад, ӯ мағлуб мешавад, гуфтааст Моезес. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи ислам Махачев ва Тиаго Моезес аллакай шаби 18 июл дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротона нависен. аммо бошад суханҳои Хабиб Нурмагомедов оиди бартарии ислам Махачев нисбати дигар ҷанговарони вазни сабукро пешкаши шумо мекунем. ман фикр мекунам ки ислам аз дигар ҷанговарони вазни сабук каме дар пеш аст. сидқан боварӣ дорам ки ӯ Дастин Порьеро фавран шикаст дода метавонад. шояд ки ин суханҳои ман Дастин Порьеро малол кунад, аммо ман ба ин чиз боварӣ дорам ки Махачев ӯро фавран шикаст дода метавонад. ислам Чарльз Оливейраро пора мекунад. ман боварӣ надорам ки Чарльз бо ислам дар замин ба пушт хобида бозӣ карда метавонад. ба мо танҳо вақт дар кор аст ва асос бе ягон ҳодиса, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо бо суханҳои Нурмагомедов розӣ ҳастен ё не? оё Махачев Дастин Порье ва Чарльз Оливейраро фавран шикаст дода метавонад ё не? дӯстон, имрӯз Хабиб Нурмагомедов орзуи як зани пиронсолро амалӣ гардонд. як зани пиронсоли 66 сола аз Калифорния дар рӯзи зодрӯзи худ дар назди бинои UFC бо як плакат Хабибро интизор шуд. дар плакат навишта шуда буд ки Хабиб, илтимос ист ва бо ман сурат гир. ин зани пиронсолро дӯсти Хабиб, Ислам Махачев вохӯрд ва дар сториси инстаграми худ гузошта ба Хабиб гуфт ки туро дар ин ҷо интизоранд. дар видео ин зани пиронсол ба Ислам чунин суханҳо гуфт: ман Хабибро сахт дӯст медорам ва мехоҳам ки бо ӯ вохӯрам. агар ки ман чипта харида тонам, пас рӯзи 17 июл барои тамошои муҳорибаи шумо меравам. ман дастаи шуморо дӯст медорам. шумо ба ман илҳом мебахшед, гуфтааст ин зани пиронсол. баъди оне ки Махачев ин наворо чоп кард, худи президенти UFC Дана Вайт рафта бо ин зани пиронсол вохӯрд ва ӯро ба турнире ки рӯзҳои наздик баргузор мегардад, ки дар он Ислам Махачев меҷангад, даъват кард ва боз Дана Вайт ба ин зани пиронсол ваъда дод ки вохӯрӣ ӯро бо Хабиб Нурмагомедов ташкил мекунад. баъди якчанд муддат акси Хабиб Нурмагомедов бо ин зани пиронсол пайдо шуд ва UFC хабар доданд ки Хабиб бо ӯ вохӯрд ва ӯро ба хонаи худ ба меҳмонӣ даъват кард. ана ҳамин гуна дӯстон, Нурмагомедов орзуи як зани пиронсоли 66 соларо амалӣ гардонд. ҳатман фикротона нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.